Салом алейк бародарони азиз. Имрӯз бо шумо канали Tutorial TJ ва дар ин видеои ҳозира мо бо шумо взлом кардани любой наводи бозии компютериро меомӯзем. Тайёр шудед? Рафтем. қариб ҳамаи бозингарон дар бозиҳояшон мушкиле бо пул доранд ва наметавонанд ки чизҳои қиматро дар бозӣ харанд. Вале ман ба шумо нишон медиҳам чӣ тавр 99% бозиҳои компютериро взлом бояд кард ва бе мушкилӣ бозӣ карда тавонист. Барои взлом кардан мо бо шумо барномаи Art Money истифода мебарем. Ссилка барои скачат кардани барнома дар описание. Ҳоло взломро сар накарда дар таги ҳамин видео лайку комментарияи шуморо интизорам. Намондед. Баъди установка кардани барномаи Art Money дар рабочи столи шумо ярлики ҳамон барнома пайдо мешавад. Барномаро сар метем ва мо ба бозӣ мегузарем. Барои взлома бозии Need for Speed Rivals истифода мебарам. Дар ин бозӣ ман 2872 спидлист дорам ва мехоҳам ки ҳамин рақам зиёд шавад. Барои ин бо комбинатсияи Alt Tab ба барномаи Art Money мегузарем ва дар ин ҷо бозии худро интихоб мекунем. Need for Speed Rivals ва тугмачаи искатиро зер мекунам. Дар ин ҷо 2872-ро менависам, точное значение равно ва бинед дар тип мо инро интихоб намекунем. Се нуқтаро зер мекунем ва дар ин ҷо 0.4 байт, 0.8 байт. Агар бозии шумо бо нуқта пуле ки дар бозӣ доред бо нуқта бошад, 0.4 байт ва 0.8 байт истифода мебаред. Окейро зер мекунем ва бори дигар окейро зер мекунем. Ана акнун поиск рафт аст. Баъд аз тамом кардани поиск окейро зер мекунем ва бори дигар ба бозӣ мегузарем. Мо бояд коре кунем ки рақами пул иваз шавад ва барои ин шумо метавонед ягон чиз харид. Баъди иваз кардани рақам бори дигар ба Art Money медароем ва дар он ҷо акнун Accept-ро зер мекунем ва дар пункти значение 1872 менависам, барои он ки рақами пули ман 1872 мебошад. Окей. Поиск тамом шуд ва аз қариб 400 та адреси ёфтагӣ 26 та монд. Окей. Бори дигар такрор мекунем. Рақами пул бори дигар иваз шуд. Акнун 872 спидлист дорам ва ҳамин рақамро бори дигар менависам. Барои ин Accept ва абаҷои 1872 872. Окей. Бори дигар 26 то. Бинед ки пеш аз ин 26 буд ва ҳолан 26 истодааст. Значит мо бояд ҳамаи ҳамин рақамҳоро гирифта стрелки кабутро зер мекунем. Ва чӣ хеле ки мебинед дар столби значение ҳамаш 872 мебошад. Дар ин ҷо ягон рақамро менависем. Барои ҳамаш мекунем. бинед ки ҳамаи рақамҳоро ман якхела кардам. Шумо ҳам бояд ҳамхелӣ кунед. Ва баъди иваз кардан боз ба бозӣ мегузарем ва ба мо лозим аст ки рақами пул обновид шавад.
чӣ хеле ки мебинед рақам абнавид шуд ва дар ин ҷо 7 و 9-ро мебинед. акнун шумо чизе хоҳед харида метавонед дар ин бозӣ. ин бошад мошин ё ин ки апгрейд. агар ин видео ба шумо махсус шуда бошад, лайку комментарияи худро аз хотиратон набароред. ва агар дар канали ман подписатсия карда набошед, подписатсия кунед. ҳатман подписатсия кунед.